ман намедонам орзуи ту чист. Ман парвое надорам чӣ қадар ноумедиҳоро аз сар гузарондаед. Ҳангоми рафтан ба вай, балки ба орзу ки шуморо водор мекунад ки барвақт аз хоб бедор шавед, ба наздикӣ ба ҳақиқат табдил меёбад. Бисёр аз шумо аллакай медонед ки дар аввал хеле душвор аст, осон намешавад. Тағйир додани ҳаёт ҳамеша душвор аст. Дар рафти кор аз рӯи орзуи шумо бояд ба бисёр намусиятҳо рӯҳ баред. номусиятҳо зиёд мешаванд, дарди бисёр. вақтҳое мешаванд ки ба худ шубҳа мекунед. ту мегӯӣ: эй худованд, чаро нооромиҳо бо ман рух медиҳанд? ман кӯшиш надорам ки ба ягон инсон зарари худро расонам. чаро фақат бо ман? аммо новобаста аз оне ки барои шумо чӣ қадар душвор аст, ҳеҷ гоҳ ба орзу хиёнат накунед. бале, замони душворӣ меоянд, аммо онҳо барои мондан не, балки барои рафтан меоянд. барои шумо бовар кардан хеле муҳим аст. шумо ҳамон инсоне ки аз уҳдаи ин кор баромада метавонед. аксари одамҳо оила доранд, кор мекунанд ва аз дунё мегузаранд. онҳо аз болои худ кор намекунанд. фикрронишонро васеъ намекунанд. онҳо инкишоф карданро баҳс мекунанд. бисёр одамҳо шикоят карданро хеле дӯст медоранд, аммо онҳо дар зиндагии худ чизеро тағйир карданро намехоҳанд. аксарияти одамҳо аз рӯи орзуҳои худ кор намекунанд. чаро? аввал аз тарси нокомият. агар инро пеш бурда натавонам чӣ? дуюм аз тарси муваффақият. агар аз уҳдаи ин барояму лекин саришта карда натавонам, онҳо масъулиятро гирифтанро намехоҳанд. шумо ин қадар вақтро барои одамҳои холухол сарф кардед ки онҳо шуморо мисли дӯст қарор надоранд. шумо бештар дар бораи дигар инсонҳо хеле маълумоти зиёдеро медонед. аз худатон бошад ягон чизро. мехоҳед мисли дигарон шавед? фикр кунед. шумо кӣ ҳастед? чӣ кор карданро дӯст медоред ва ба куҷо рафтанӣ ҳастед?